ассалому алайкум тамошобинони азиз, имрӯз мехоҳам як масал биёрам дар бораи бамбук аз китоби Саид Мурод Давлатов. Ман бениҳоят мадамаҳқулай ҳар рӯз мехонам барои шахсоне ки дилмонда мешаванд дар роҳи бизнес. рӯзе мега як бизнесмени дилмонда мешава, кораш пешравӣ намекунад, зиқ мешава ва барое ки дар кораш бумона пеши як роҳибе барои маслиҳат мебиёя, нақл мекунад. Баъд роҳиб дар ҷавоб гап мезанад. Папоротник бамбук ино тамошобино як намуд растание ҳастанд ки барои ороиши боғҳо, барои ороиши ҳамин боғҳое ки барои тамошоанд дар шаҳрҳои калонанд, барои ҳамина роҳиб боғаш мебараша. Баъд ами папоротник ва бамбука тухмошро нишон метиҳад. Мега ҳамиёра ман як хел шинондагиям, як хел обу ғизо додагиям, лекин баъди як сол папоротник мега ҳамчунон баландешид, баргои сабзи калон баровард ки тамоми боға хушругиш фаро гирифт. Лекин тухми бамбук ҳатто аз зери замин бухча накушод мега. Лекин ман роҳафтода набудам мега. Ман давом медодам, обу ғизо медодам, нигоҳубин мекардам. Дуюм сол мега папоротник боз ҳам зеботар шуд мега, боз ҳам баргош зичтар шуданд, бо баргҳои зумрудиш мега тамоми боға зебогӣ медод. Аммо бамбук боз ҳам даже тухмша ҳуй намекард мега. аз байн 4 сол гузашт мега. Ман роҳафтода набудам мега. Боз ҳам ғизо медодам, об медодам, умедвор будам. Лекин соли 5 бамбук мега тухмша ҳуй кард ва мега зебогии худша нишон додан гирифт. Дар муҳлати 6 моҳ ки мега вақте ки тухмша ҳуй кард, ай папоротник хеле кӯчак буд мега, хеле майда буд. Дар муҳлати 6 моҳ мега 100 пуф ҳами баландиш мега ай тамоми баргҳо аз тамоми зебогиҳо мега гузашт ва тамоми боға мега зебогиш фаро гирифт. барои ин мега муҳлат дар кор буд ки решаҳои бамбук солай сол реша барбуроранд, ба қувват шаванд, дар ҳамин муҳлати кӯтоҳ бамбук зебогиша нишон диҳад. ту мега ба дигаро пота дароз накун мега, сини бизнесмен. Ту ҳамин 5 соле кор кардӣ мега, дар 5 сол ту фақат командата мустаҳкам кардӣ, решата мустаҳкам кардӣ. акнун ту ба муваффақият бояд сазовор мешудӣ ки ту роҳафтода шудӣ. дар ягон ҳолат роҳафтода шудан дар кор нест мега. бизнесмен ба саволи худаш ҷавоб мегирад, боз ба роҳиб савол метиҳад ки шумо чӣ гуфтаниян ки дар чанд ҳолат ман акӯ муваффақ мешам. бамбук мега дар чанд муҳлат мега зебогии худша нишон дод. турам уқа муҳлате намонда мега. ҳеҷ маҳал худованд мега ҷондори халқ кардаша чени қувваташ мега меофарад. чанд қае ки мега ки ҳаракат мекуниву пешравӣ мекунӣ, ҳамо қадар бизнеси ту равнақу ризову мега калон мешавад. барои ҳамин лидерони азизи муҳтарам, роҳафтода нашавен, ҳеҷ маҳал роҳафтода нашавен. фундаменти хонаро барои чӣ 2-3 сол мемонанд ки дар 4 фасли баҳор беста мустаҳкам шавад. барои ҳамин шуморам сабра пеша кунед, фундаменти бизнестона мустаҳкам кунед. муваффақият ҷониби шумо мешавад. барои ҳаматон пеш аз ҳама сабру тоқат ва муваффақиятро хоҳонам.